дӯстон, имрӯз бошад дар магазини Реалфон нархҳои телефонҳо чандсомонӣ буданша якҷоя мефаҳмем мегирем. Биё дӯстон, як абра дар ини торгови центр медроем ва дар бораи нархҳои телефонҳо гап меравад ва гап мезанем. Агар ки шумо адресҳои моро фаҳмида хоҳед, адресҳои мо ҷа метро Бутурская 4 выход ва мебуроен торгови центр Зеленый. 4 выход мебуроен, то мехрен 30 Зеленый ва рост дорин ҳамин торгови центр медроем ва дохили ҳамин ҷа магазини мо. дӯстон азиз, магазини Реалфон ҳона ки ҳозир дохил мешавем дар ин магазин ва нархҳои телефонҳоро яке абро мефаҳмем. шумоҳо чикор дестен, ин дастафка будааст, якта аллакай дастафка ба метро Спартак, дастафка тайёрай курьер мегирам мебара худохоҳад ва ин бошад подаркҳои магазини мо, яъне ки фишкаи магазини мо. Касе ки магазини мо телефон харидор мекунад, намахи подаркаш метиҳем ва соҳиби як подарка мешавад. Инҷа ин подаркҳо чӣ аст? Мошинкаҳо аст, отавек мошинкаҳоро заправка кун. Мошинка ҳаст, наушнингҳо ҳаст, соатҳо ҳаст, колонкаҳо подаркҳо дааст, наушникҳои беспроводной, массажиҳо, отавек продавец. Дига бошад якасе мо ва албатта оҳо глобусави. Глобуса то охир шави. Вообще магнит часпидагӣ нест. Вообще уда. Чоткая бадах пах, то ҳичи ёра намесуда. Хоб, чай дестем бардорез магазини мо, ин албатта бошад витрина телефонҳо, чихоларам полни заправка кардем, худохоҳад бемал омада чихолам любой вариант ёфтан то мумкина ки. Ва инҷа бардорез чихай дестем телефонҳои Samsung дар якам витринаи мо ҳамаш телефонои Samsung. Дар дин витрина бошад Realme, қати Redmi ва дар витринаи сеюм бошад телефонҳои Tecno, Spark, Infinix ҳастанд бардор азиз. Ҳамаи телефонҳое ки дар магазини Реалфон ҳаст, ҳамаш албатта наванд ва як сол албатта гарантия доранд, бемалол харидорӣ кардан то мумкинай. Ва берун аз ин бардор азиз чихай дестем телефонҳо бошад ҳамаш дар соли 2024 буромадагӣ. Samsung A05 10,000 рубл, 12,000 рубл, Samsung A15 сафеда 38, 4,28, 6,28, 15,000 рубл, 17,000 рубл, иш бошад 8,56. A25 ҳастанд бардори азиз. Ва дар инҷа бошад Samsung-ҳои A35, A54 ва A55 ҳастанд бардори азиз. Ва новобаста аз ин бо телефонҳои айфонҳо ҳастанд. Албатта айфонҳо падзаказ мешаванд. Нархҳои айфонҳоро ё телефонҳоро агар ки фаҳмидан хоҳед ё ки заказ кардан хоҳед, бемалол рақамҳои экранидагида муроҷиат кардан то мумкин. телефонҳо албатта дар наличӣ ҳастанд, бемалол метавонем ки ба ҳама шаҳрҳо равон кунем, ҳам Тоҷикистон ва ҳам ба ҳама шаҳрҳои Россия. ин тараф набошад албатта телефонҳои Realme, телефонҳои Redmi ҳаст. чихар мебинед Realme-ҳо нигоҳ, Realme S55, Realme S67, Realme 11, Realme 11 Pro. ва нархҳои ино бошад 13,500 рубл сар мешавад бардор азиз, бемалол заказ кардан то мумкинай. Realme-ҳоро ҳама намудаш ҳаст. ва телефонҳои Redmi A3 бошад, A3 8,500 рубл сар мешавад. поколени Redmi ҳамин хел меравад. Redmi 12C 8,500 рубл, Redmi 13C 11,000 рубл, Redmi 12 12,000 рубл, Redmi Note 13 бошад бардори азиз, нархи 16,000 рубл, 18,500 рубл. И 6,28, и 8,56. ва Redmi Note 13 бошад 23,990 рубл. Redmi Note 13 Pro Plus бошад, нархиш дар магазини мо 33,000 ва 37,500 рубл. Бардори азиз, берун аз ин мо инҷа албатта телефонҳои Infinix ҳастанд. Infinix-ҳо озараш мондагиаш бошад. Infinix Smart 8 8000 рубл ва Infinix Hot 40i 128 10,500 рубл, 8,56 13,000 рубл. инҷа бошад телефонҳои Infinix Note C ва Armor. бардори азиз, дар қисмати болоша телефонҳои Tecno бошанд, нархҳошон сар мешавад 7,500 рубл сар мешавад то 18,500 рублам телефонҳо ҳастанд. бемалол омода харидорӣ кардан то мумкин. ҳама телефонҳои буҷетни ки бисёриҳо бардори Itel 70 мепарсид, Itel 70 тамош нагай, метавонед ки телефонҳои Tecno Spark Go харидорӣ кунед. 7,500 рубл ва 8,500 рублош ҳастанд ин телефонҳоро. ва бардори азиз, телефонҳои Tecno Spark 20 ҳаст бо 11,500 рублаш. ай телефонҳо бо аст, ай телефонҳо бошад 13,500 рублаш бардори азиз, бемалол омода харидорӣ кардан то мумкин. телефони Tecno Spark 20 Pro бардори азиз, чихар дестен, экранаш изогнути ай телефона ва камераш 108 мегапиксел, нархш бошад 18,500 рублай. Tecno Spark, Tecno Camon 20 ва Tecno Neo 3 телефонҳое ки бисёри мардум талаб мекарданд ва суроғ мекунанд. ва телефони Honor X8 Aram дар ҳаминҷа ҳаст бардори азиз, бемалол омода харидорӣ кардан то мумкин. ва берун аз ин планшетҳо барои ҷиёно, планшет хати мушкаш мешавад бардори аз клавиатура, ҳама чизаш ҳаст.
ва иҷо бошад нархи планшет 8000 рубл ва планшет дигари GT 40 бошад. ин планшет бошад нархи дар магазини мо 8500 рубл бародар аст. Бемалол заказ карданатон мумкин. Доставка ба ҳама шаҳрҳо ҳастанд. агар ки Россияда бошед шумо, агар ки дигар шаҳрҳои Россия мисол Питер, Екатеринбург дигар шаҳрҳо ба почта Россия равон мекунем 300 рубл. ва агар ки шумо дар Тоҷикистон бошед, Тоҷикистон равон мекунем. Тоҷикистон бошад доставкамон ба самолёт равон мекунем 700 рубл бародар аст. Бемалол заказ карданатон мумкин. ва гуфтан онад калонко барои мошинҳо ва калонкои калон барои динамико, барои масалан музыка, блютузни динамико аст. Бемалол омода харидорӣ карданатон мумкин. албатта дар магазини Реалфон бемалол ташриф биёред. магазини Реалфон дар шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зеленida қарор дорад. ҳозир соат 3-4 одам камтар мешавад. ба ин хотир гуфтем ки видео карда бигирем, муштабе ки шумо дар маълумотро барасонем. атагози бегаи рӯз мешавад, одам бисёр мешавад ва дигар успеда мекунам бачаҳо хати. марҳамат, бемалол омоданатон мумкин. Авиакассаи Реал Авиа ҳастад ва дар Реал Авиа бошад шумо метавонед ки Реал Авиа билет харидорӣ кунед ба ҳама самно вобаста аз он ки ба куҷо граница гузаштанем ё ки граница масалан Тоҷикистон ба Россия ромодан мехоҳед, фарқ надорад. билетҳоро ба нархи дастрас авиакасси нависта метавонед. барои муроҷиат рақамҳо дар рӯи экран 925 371 0388 дар WhatsApp муроҷиат мекунед. оператор бошад, ҳамаша шумода мефаҳмад. ва дар охири видео чӣ гуфтанем? адресҳои мо бошад шаҳри Москва, метро Бутырский, 4 выход, торговый центр Зеленый. магазин ҳамарӯза аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад. бемалол омоданатон мумкин. ҳозир дар охири видео чӣ хел магазин омадана подробни нишон медиҳем. саломат бошед то видеои дигар. Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар станция Бутырская мерасед, ай выходи сеюм ва чорум ба берун мебуроед. выходи сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр Зеленый раҳнамоӣ мекунад. ай лестница полни ба боло мебуроед ва тарафи даст чап гардиш мекунед. дар иҷа бошад сеюм ва чорум выход нишон додага, шумо тарафи выходи чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. баъди гардиш карданатон шумо аллакай торговый центр Зеленийро мебинед ва дохили торговый центр Зеленый кишидед, шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. марҳамат, дар омода харидтонро ба анҷом расонед. омодаи шуморо интизорем.